дар шаҳри Нови Сади кишвари Сербия чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ҷараён дорад. Дар рӯзи сеюми рақобатҳо паҳлавони тоҷик Акмалиддин Каримов ба майдон баромад ва тавонист се рақиби худро мағлуб намуда ба даври ниҳоии мусобиқа роҳ ёбад. Шаҳри бештар дар гузориши ҳамкорони мо. Дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба самбо дар вазни то 57 кило варзишгари шинохтаи тоҷик Акмалиддин Каримов ба майдон баромад. ҳарифи Акмалиддин дар даври аввал самбочии кишвари Фаронса Робин Нугуе ба ҳисоб мерафт. паҳлавони тоҷик ин рақиби худро бо ҳисоби 5-0 мағлуб намуда ба даври дуюм роҳ ёфт. дар даври дуюм варзишгари мо бо Бектош Назаров аз Узбекистон вориди майдон шуд. паҳлавони ҷумҳурии Узбекистон дар даври аввал озод буд ва рақобатҳоро аз даври дуюм оғоз намуд. дар ин нерӯсанҷӣ паҳлавони соҳибноми тоҷик Бектош Назаровро бо ҳисоби 3-0 шикаст дода ба марҳилаи нимниҳоӣ баромад. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳони самбо 2020 Акмалиддин Каримов бо варзишгари украинӣ Андрей Лайсчук даст ба гиребон шуд. дар ин рақобати бисёр сахту сангӣ паҳлавони тоҷик тавонист намояндаи Украинаро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуда ба финал барояд. ёдовар мешавем ки Акмалиддин Каримов дар корномаи варзишии худ маротибаи чорум аст ки ба рақобатҳои ниҳоии чемпионати ҷаҳонро хат мегирад. шоми имрӯз соати 22 ба вақти душанбе дар даври ниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо Акмалиддин Каримов барои медали тилло бо варзишгари рус Владимир Гладких вориди майдон мегардад. ин рақобатро метавонед тариқи телевизиони варзиш ба таври мустақим тамошо намоед. ҳамчунин имрӯз дар вазни 87 килои чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон Самеҷон Абдушукуров кишвари моро намояндагӣ мекард. ин гӯштингири ҷавон рақобатҳоро аз даври дуюм оғоз кард. дар даври дуюм Самеҷон бо Тимур Самедови украинӣ зӯрозмоӣ намуда аммо мағлуб шуд ва аз идомаи рақобатҳои чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон бенасиб шуд. ёдовар мешавем ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо гӯштингири дигари тоҷик Хушқадам Хусравов низ дар вазни 62 кило иштирок мекунад. ҳунарнамои ӯ рӯзи 8 ноябр дар назар аст.